гурӯҳе аз кормандони корхонаи Talco Chemical дар ноҳияи ёбони вилояти Хатлон шикоят доранд, ки 5 моҳ инҷониб маош нагирифтаанд ва дар шароити бади иқтисодӣ қарор доранд. корхона ба ширкати алюминии Тоҷикистон Talco муталлиқ аст. як масъули Talco Chemical гуфт, масъала ба вазъи молии корхона рабт дорад, вале ҳамзамон афзуд, ки қисме аз маоши коргаронро додаанд. ҷовидон Юсуфзода, корманд яке аз сехҳои Talco Chemical, рӯзи 4 июн бо Радиои Озодӣ дар тамос шуд ва гуфт барои гирифтани маоши 5моҳа расман ба раҳбарият муроҷиат кард. ин ҷавобро шунид, ки ҳоло пул нест. ӯ гуфт, мисли вай даҳҳо ҳамкори дигараш низ 5 моҳ боз маоши худро нагирифтаанд. шаҳриёр Бобоев, яке аз ҳамкорони ҷовидон, мегӯяд, баъди он ки моҳҳо маошашро надоданд, бо қарз зиндагиро пеш мебарад. Саъди Ҷаборов, муовини раиси яке аз сехҳои Talco Chemical, ба Радиои Озодӣ гуфт, сабаби напардохтани маоши кормандон вазъи на чандон хуби молии корхона аст. бо ин вуҷуд, ба қавли ӯ, ҳар моҳ ба кормандон 300-400 сомонӣ медиҳанд, то комилан бепул намонанд. маблағе, ки баъзе аз кормандон мегӯянд, танҳо ба роҳгирои онҳо мерасонаду бас. корхонаи Talco Chemical дар ёбон дар бахши истеҳсоли маҳсулоти фториди алюминий, криолит, кислотаи сулфат фаъолият мебарад ва чунин навъи маҳсулот асосан ба эҳтиёҷоти ширкати алюминии тоҷик истифода мешавад. вазорати саноат ва технологияҳои нав дар Тоҷикистон охири соли гузашта дар гузорише Talco Chemicalро барои афзоиши тавлиди маҳсулот ситоиш кард. дар пайи шикояту нигарониҳо, ҳуқуқшиносон пайваста таъкид мекунанд, ки напардохтани маош тибқи қонун поймол кардани ҳуқуқи коргар ба шумор меравад ва онҳо ҳақ доранд ба додгоҳ шикоят баранд. вале дар таҷриба дида мешавад, ки на ҳамеша коргарон нисбат ба кордиҳон шикоят мекунанд. баъзе аз онҳо бовар доранд, ки дар пайи шикоят аз кор ва ҳамин тавр аз манбаи даромад маҳрум хоҳанд шуд.